салом дӯстон, айни замон дар назди бозори меҳргон қарор дорем. Дар инҷо худи бозори меҳргон ва хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 13 ошона иборат аст. хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм ошонаш ҷойгир мебошад. дар бино дӯстони азиз ду та лифт аст ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонага мебошад бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошона иборат аст. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав замонавӣ таъмин мебошад. ба даст таъмир ҳоло ҳеҷ кас накардаги нест. дӯстони азиз, якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. тамошобинони гиромӣ, нархаш бошад $95,000, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап дорад. аз номи канали дом тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсоқ шавед. марҳамат, навор мана шуруъ мекунем. дӯстони гиромӣ, дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, ҳоҷатхона, ҳаммом дар инҷо бошад. ошхона якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ошхона тиреза дорад. дӯстони азиз, аз ҳоҷатхона шуруъ мекунем. ҳоҷатхона системаи вентилятсия ҳаст. ин ҳамон дӯстони гиромӣ, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. чихеле ки мебинед, фишори об баланд аст. дар бино отопления гузарондагӣ, ҳама батареё часпондагӣ. ин бошад ошхона. дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ. тирезаҳои хона тарафи меҳргонро нигоҳ мекунанд. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир. дӯстони азиз, аз тарафи меҳргон камтар болотар мактаб аст. аз ин тараф ҳам мактаб аст. дӯстони азиз, боғча ҳаст, масҷид аст, худи бозори меҳргон ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспорт умуман мушкилӣ нест. дӯстони азиз, ин сеюм, ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм ҳуҷраи низ тиреза дорад ва охирон яъне сеюм ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, чихеле ки дидед, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин мебошад. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст ва ошонаш ҳам хуб аст. сеюм ошона. дӯстони азиз, нархи хона бошад $95,000, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсоқ шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.